ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Tico саршидагӣ то Toyota RAV4 мебошад ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 140 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra G дар кузови универсал қарор дорад. соли бароишаш 1999 ҳам сол мебошад. дар ҳолати беҳтарин аст. қарор дорад дар норак. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердач механика. нархи мошин 38000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 270000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Daewoo Tico соли бароишаш 1999 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.1 литр аст. коробка пердач механика. нархи мошин 8000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 57000 рубл мешавад. мошин срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Volkswagen Jetta ки соли бароишад 2006 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 2.0 литр аст. коробка пердачаш автоматика мебошад. нархи мошин 65000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 462000 рубл мешавад. ранги мошин сервиси мебошад кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. састаяниш беҳтарин аст. ду сидени пешаш абагреф мебошад. кондисионер 100% кор мекунад. монитораш Android мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нест, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. чорум Opel Astra G соли бароишаш 1999 ҳам сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсумзода. сӯзишвори бензини холӣ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердач механика мебошад. нархи мошин 36000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 256000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст. кузаш хатчибек. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ ҳам надорад. дӯстони азиз, 4 баллони нав дорад. дар такси кор кардагӣ нест гуфтагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошади Tangena ки соли бароишад 2008 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кӯлоб. нархи мошин 23000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 163000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дигар маълумотош бо телефон гап мезанем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
шашум Toyota Mark D соли барои 6995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 2 литрай. коробка передачи автоматика. нархи мошин 18000 сомония. ба рубл бигардонем 128000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охир тамошо мекунед. ҳафтум Opel Hatchback соли барои 6992 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6. коробка передачиш механика мебошад. нархи мошин 20000 сомония. ба рубл бигардонед 142000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфте состояниш беҳтаринай. документош то моҳи феврала мебошад. боз арзонам мешавад гуфтагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум Kia Rio соли барои 2012 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.5 литр. коробка передачиш механикай. нархи мошин 77000 сомония. ранги мошин сервисия. кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош радноя. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум Toyota RAV4 соли барои 2002 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакен. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 2 литрай ки коробка передачиш автоматикай. нархи мошини 65000 сомония. ба рубл бигардонед 462000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ягон айб надорад. ҳамаи ҷош 100%. агар харидори аниқ боша, бия ай пеш бинад. 4 баллони нав дорад. кондисионер 100% кор мекунад. боз агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охир тамошо мекунед. даҳум ВАЗ 21099 соли барои 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри нав. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 0.6. коробка передачиш механикай. нархи мошин 14000 сомония. ба рубл бигардонед 99000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. савдо мешавад боз дар пеши мошин. срочна фурӯхта мешавад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia ки соли барои 6998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Вахш. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6. коробка передач механикай. нархи мошин 24000 сомония. ба рубл бигардонем 170000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия. кузаш караван. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса состояниш беҳтаринай. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо
метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Opel Vectra Prasoy соли бароишаш 1995 сол мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвории бензин газ мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передачи механикаи, нархи мошин 24000 сомон, ба рубл бигардонед 170000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст, кузаш сидан. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтесай, мотораш 1.6 Prasoy мебошад, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Nissan Kafira соли бароишаш 1997 сол мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 2.0 литр, коробка передачи автоматика, нархи мошин 12000 сомония, ба рубл бигардонед 85000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки задагӣ пусидагӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. Daewoo Tico соли бароишаш 1997 сол мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензин газ, объём мотораш 1.2 литр, коробка передачи механика мебошад, нархи мошин 11000 сомония, ба рубл бигардонем 78000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳуҷҷатош то охири сола мебошад, балонош нав. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.